президенти Украина Володимир Зеленский ба созиши нави паймони НАТО дар масъалаи дастгирӣ аз Украина ки ҳафтаи равон дар нишасти раҳбарони кишварҳои узви ин созмон дар шаҳри Вашингтон ба имзо расид, баҳои баланд дод. дар ҷанбасти мулоқоти раҳбарони НАТО Зеленский гуфт ки ин санад амали муҳим барои кафолати амнияти Украина мебошад. президенти Амрико Ҷо Байден ба ҳозирин хотирнишон кард ки ба шарофати ин созиш Украина барои ҳимоят аз ҳарими ҳавоияш дар муқобили таҷовузи 28 моҳаи Русия василаи ҷиддии муқовимат дастрас кард. имрӯз дар ин ҷо ҳамроҳ бо афроди муҳим ки дар канори ман мебинед, мо барои ҳимояти дастаҷамӣ аз Украина як қадами дигар гузоштем. мо онро паймони Украина ном гузоштем. дар он тарзи иҷрои амал дард шудааст. соли гузашта 7 кишвари узви гурӯҳи G7 эъломияи ҳимояи дарозмуддат аз Украинаро имзо карданд. таъкид мекунам, на танҳо ҳимоят дар давраи ҷанг, балки баъд аз пирӯзии Украинаро ҳам. баъд 25 кишвари дигар ба зудӣ ба ин паймон ҳамроҳ шуда ваъда доданд ки созиши дуҷонибаи кӯмаки амниятӣ ба Украинаро имзо мекунанд. ҳоло пас аз як сол беш аз 20 кишвари олам ва Иттиҳоди Аврупо музокиротро такмил намуда чунин созишеро имзо карданд. ба гуфтаи раиси ҷумҳури Амрико ин созиш як пули миёни Украина ва паймони НАТО хоҳад буд. ӯ афзуд ки ба ин васила Украина имкон меёбад нерӯҳои дифоияшро ба қадри кофӣ таҳким бахшад. ҳангоми тақдими сухан ба президенти Украина, Ҷо Байден номи ӯро хато гирифта ба ҷои Володимир Зеленский ба президент Путин сухан дод. аммо зуд Байден хатояшро ислоҳ карда гуфт, суханро ба нафаре медиҳад ки зидди Путин қиём кардааст. I'm better. You are a hell of a lot better.